салому дуруди бепоён ба ҳамаи шумо мухлисони азизи телевизиони варзиш. Ин барномаи дар шабакаҳои иҷтимоист. Ман Фирдавси хурсандам. Рафтем. Лигаи чемпионҳо чун ҳамеша ҳамаро аз хоб маҳрум ва ба қалби баъзеҳо шодӣ ва ба қалби баъзеи дигар ғам бор кард. Аммо бо ҳама ғаму шодиш беҳтарин мусобиқаи дунёист, ки он ҷо ҷои сустҳо нест ва танҳо беҳтаринҳо бо ҳам бархурд мекунанд. Ин аст ки шаби гузашта дастаҳои бузурги аврупоӣ ба қасди шикасти якдигар ба майдон баромаданд. Бозии бартар аз ҳама, ки он ҷо одамони сайёраи дигар даҳони тамоми мухлисонро ба қавле боз карданд. ба назар чунин мерасид, ки Лео Месси ба танҳоӣ муқобили олмониҳо бозӣ мекард. Як гол ва ду паси головар. Ин нишондоди Месси дар футболи имшаба буд. Аммо он дриблингу фиребу найрангҳои дигарашро ҳама бо чашми сар диданд. Холас шумо аллакай натиҷаи бозиро медонед ва дар мавриди баъзе ҷузъиётҳои дигари ҳамин бозӣ ҳарф хоҳем зад. Дар як бозигузорӣ бозингарони нилунориҳо ба ҳамла гузаштанд ва Суарес тӯбро мебояд ба Антуан Гризман ҳаво медод, ки ногаҳ тӯб ба рӯи довари майдон Клеман Тюрпен бархӯрд. сурати тӯб ба назар хело сахт буд, ки довар ба замин уфтод. фоҷиаи дигар ин буд, ки Усмон Дембеле дар бозӣ лағз бардошт ва дигар натавонист, ки бо собиқ ҳамдастаҳои худ бозиро идома диҳад. пас аз лағз бардоштани Усмон Дембеле пояфзол ё худ бутсиашро кашида партофту майдонро бо чашми пур аз ашк тарк кард. Дембеле хеле зиёд мехост бо дастаи Барусия бозии зебои худро нишон диҳад, аммо афсӯс нашуд. ба ҷои ӯ сармураббӣ Антуан Гризманро ба майдон овард, ки натиҷаи хеле хуб ба бор овард. Месси рекорди Роналду Раулро шикаст. Ин 34-умин дастае буд, ки Месси дар Лигаи чемпионҳо ба дарвозаи дастаи ҳариф гол мезанад. То ин ҷониб Роналду ба дарвозаи 33 даста дар Лигаи чемпионҳо гол задааст. нишондоди Раул низ баробар ба Роналду аст. ҳоло рақобатҳо идома дорад ва шояд омори рекордӣ Мессиро Роналду иваз карда тавонад. яке аз беҳтарин истеъдодҳои навтулӯ аз Португалия, нимҳимоятгаре, ки ҷойгузини Роналдуаш меноманд, Жоао Фелиш, беҳтарин футболбози ҷавони Аврупо ё ба истилоҳи маъмул Golden Boy дар соли 2019 эълон шуд. Ин ҷоиза ҳамасола ба беҳтарин футболбози то 21 сола аз ҷониби нашрияи итолиёвии Татаспорт тақдим мегардад. дар маросими овоздиҳӣ Фелиш 332 имтиёз касб карда аз Ҷейдон Санчо ва Кай Хаверц пеш гузашт. ҷоизаи писари тиллои 2019 16 декабр зимни як маросими бошукӯҳ, ки дар Португалия баргузор мешавад, ба Жоао Фелиш тақдим мегардад. Жоао Фелиш тобистони имсол аз клуби Бенфикаи Португалия ба маблағи 126 миллион евро ба Атлетико Мадрид гузашт. ин футболбози 20 сола бо пираҳани мадридиҳо 13 бозӣ анҷом дода 3 гол задааст. қаблан ин унвонро футболбозоне ба мисоли Уэйн Руни, Лео Месси ва Килиан Мбаппе низ соҳиб шуда буданд. бозигари дастаи Лос-Анҷелес Galaxy Златан Ибрагимович ҳамакнун на танҳо футболбоз аст, балки сарпарасти як клуби футбол низ гардид. форварди шведӣ Златан Ибрагимович соҳибмулки дастаи Хаммарби Шветсия гардид. дар ин бора Евроспорт хабар медиҳад. бошгоҳи шаҳри Стокгольм айни замон дар чемпионати Шветсия дар зинаи сеюм қарор дорад. тибқи хабаргузориҳо 47% сармояи ин тим ба ширкати AEG тааллуқ дорад. Златан 50% саҳмияҳои ин ширкати Шветсияро харид, ки ин чоряки саҳмияҳои Хаммарбиро ташкил медиҳад. ба ман ин даста ва мухлисони ин ҳамеша писанд буданд. дастаи мазкур он чизе, ки солҳои охир нишон дод, маро маҷбур намуд, ки саҳмгузориаш намоям, гуфтааст Златан. агар ин футболбоз дар оянда дастаи мувофиқ барои худ пайдо накунад, метавонад дар ин клуби худ бозӣ намояд. рақобати дастаҳои Ливерпул ва Наполи дар доираи даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи чемпионҳо дар гурӯҳи F мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. дар дақиқаи 21 бозӣ ҳамлагари белгиягии дастаи меҳмон Дрис Мертенс Наполиро ба пеш баровард. голи ҷавобии мизбононро бошад муҳофизатгари дастаи Ливерпул Деян Ловрен ба ҳадаф расонид. шогирдони Юрген Клоп ҳарчанд тӯли вақти боқимонда саъй намуданд то соҳиби 3 имтиёз шуда қабл аз муддат роҳи худро ба даври плей-офф ҳамвор кунанд, аммо
муваффақ нашуданд. ҳамин тавр клуб ки ба наздикӣ беҳтарин мураббии соли 2019 аз сӯи федератсияи байналмилалии таърих ва омори футбол эътироф шуд, натавонист дар садумин бозии шогирдонаш дар Лигаи Чемпионҳо пирӯзӣ ба даст орад. бозии дигари ин гурӯҳ бо иштироки Генк ва Залцбург бо ҳисоби калони 4-1 ба суди дастаи Залцбург ба анҷом расид. пас аз анҷоми бозиҳои даври панҷум дар гурӯҳи И тағйирот ба миён омад. Ливерпул бо 10 имтиёз садрнишин аст. Наполи 9 хол дораду мақоми дуюмро ишғол мекунад. Залцбург бо 7 имтиёз зинаи сеюмро ишғол кардааст. ҳар сеи ин дастаҳо шонси баромадан ба даври плей-оффи мусобиқаро доранд. дидори дастаҳои Валенсия ва Челси дар даври панҷуми марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо бо натиҷаи 2-2 ба анҷом расид. ҳанӯз дар дақиқаи 40-уми қисми аввал Карлос Солер ҳисоби бозиро кушода Валенсияро ба пеш баровард. бо гузора шудани 1 дақиқа Матео Ковачич ҳисобро баробар кард. дар оғози нимаи дуюм голи задаи Кристиан Пулишич дар дақиқаи 51 ашрофзодаҳоро ба пеш баровард. аммо дар дақиқаи 82 Даниэл Вас бо голи зебояш ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. ҳамин тавр дастаҳои имтиёзро байни ҳам тақсим карданд. дар даври шашум ки охирин вохӯриҳои марҳилаи гурӯҳӣ аст, Челси дар майдонаш бо Лил бозӣ мекунад ва Валенсия дар сафар бо Аякс дидор анҷом медиҳад. ба ҳамин тамом, то барномаи навбатӣ, хайр.